ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародару шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. довталаб барои камарбанди вазни миёнаи UFC Дрикус Дюплеси оиди муҳорибаи дар пеш истодааш зидди чемпион Шон Стрикланд фикрҳояшро баён кард. аз якум сонияи муҳориба ман мисли ҳарвақта ба пеш ҳаракат мекунам ва ҳамин ки имконияти ӯро фавран шикаст доданро бинам, пас дарҳол ин корро мекунам. ман сидқан боварӣ дорам ки ин муҳориба то чорум ё панҷум раунд намеравад. фикр мекунам ки одамон мефаҳманд ки ин қуввозмоӣ дурахшон мешавад. ман дар тамоми карьераи худ ягон муҳорибаи дилгиркунанда надоштам. ана Шон бошад на он қадар муҳорибаҳои дурахшон дорад, аммо вақте ки мо бо ӯ дар октагон мемонем, шумо ду ҷангвари нотарсро мебинед. ӯ ба қафо рафтанро дӯст намедорад ва ман ваъда медиҳам ки ман низ ба қафо намерам. танҳо ба пеш гуфтааст Дюплеси. ногуфта намонад ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни Шон Стрикланд ва Дрикус Дюплеси рӯзи 21 январ дар турнири UFC 297 баргузор мегардад. ҷангвари вазни миёнаи UFC Брендон Аллен ҳайрон аст ки чӣ гуна Ҳамзат Чимаев дар рейтинги вазни миёна ҷой гирифтааст. муҳорибаи ӯ бо Усман муҳорибаи ҷангварони вазни ниммиёна буд. техникӣ ин муҳориба дар вазни миёна гузашт, аммо онҳо ҳардуяшон ҷангварони вазни ниммиёнаанд. аз ҳамин сабаб ман намефаҳмам ки барои чӣ Ҳамзатро дар топ 10 вазни миёна ҷой доданд. ин кори ҳайратовар аст. Ҳамзат ягон ҷангвари ҳақиқии вазни миёнаро шикаст додагӣ нест. мо ҳатто оиди ҷангварони топи вазни миёна гап намезанем. ӯ якум рақами рейтинги вазни ниммиёнаро шикаст дод. беҳтарин, табрик. аммо ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки ҳама бо ман розӣ мешаванд ки агар ин муҳорибаи панҷраунда мебуд, пас Камару Усман ғолиб мешуд ва ин дар ҳолест ки Усман аз рӯи диван хеста ба ин муҳориба баромад бе омодагӣ. барои ҳамин Чимаевро дар рейтинги вазни ниммиёна монед ва ӯро якум рақами рейтинг кунед. лекин рейтинги вазни миёна бошад, ин тамоман дигар гап аст, гуфтааст Аллен. ва дӯстон, дар ҳақиқат Ҳамзат Чимаев бо ягон ҷангвари ҳақиқии вазни миёна ҷангидагӣ нест. бале, ӯ дар вазни миёна ду-се муҳориба гузаронидааст, аммо ҳамаи ин муҳорибаҳо зидди ҷангварони вазни ниммиёна буд. ба фикри шумо дӯстон, Ҳамзат дар топ 10 вазни миёна будан сазовор аст ё не? метавонед фикротонро нависен. ана оиди худи Аллен бошад, пас ӯ аллакай саҳари 19 ноябр дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night зидди Пол Крейг муҳориба мегузаронад. ҷангвари вазни ним сабуки UFC Муҳаммад Наимов гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди кадом ҷангвар гузаронидан мехост. ростӣ барои ман бо ҳамаи онҳо ҷангидан хеле шавқовар аст. ман намехоҳам ки суханҳои ман ҳавобаландӣ бошад. барои ҳамин ман бо ҳамаи ҷангварони топ 15 ҷангидан мехоҳам. танҳо аз нуқтаи назари варзишӣ ман намехоҳам ки ягон касро таҳқир кунам, оиди ягон кас суханҳои ноҷо гап занам, чунки барои то UFC рафтан ва дар он ҷо баромад кардан ҳар як ҷангвар бисёр чизҳоро қурбонӣ мекунад. ман барои то он ҷо рафтан бисёр чизҳоро қурбонӣ кардам ва ман боварӣ дорам ки дигар ҷангварон низ ба монанди ман бисёр чизҳоро қурбонӣ карданд. масалан, ман 8 сол падару модари худро соз дидагӣ набудам. 1 моҳ ё 2 моҳ онҳоро медидам. дар 7-8 соли охир ман аввалин маротиба дар зодрӯзи падарам иштирок кардам. аввалин маротиба дар 8 сол. медонӣ, аз ватани худ дур зиндагӣ кардан душвор аст. аз ҳамин сабаб барои ман ин танҳо нигоҳи варзишӣ аст. ба ман стилҳои гуногун писанд аст. масалан, бо греплери хуб ҷангидан ба ман писанд аст. бо гӯштингирҳои хуб, бо зарбазанҳои хуб. дар фикри ман Эдсон Барбоза меояд, чунки ӯ номи калон аст. ман ин муҳорибаро мехоҳам ва ман ба худ сахт боварӣ дорам. Барбоза бо Кевин Ли ҷангидааст, бо Ҷастин Гейҷ ҷангидааст ва ман бо ҳардуи онҳо тамрин кардагиам. ман медонам ки аз дасти Барбоза чӣ корҳо меояд, лекин ӯ намедонад ки аз дасти ман чӣ корҳо меояд. барои ҳамин ман дар ин муҳориба худро нишон додан мехоҳам. Эдсон Барбоза, Алекс Кейсерис, боз дигар ҷангварон.
касеро ки UFC пешниҳод кунанд ман бо шодӣ розӣ мешавам, гуфтааст Наимов. Дӯстон, худи шумо рақиби навбатӣ Муҳаммад Наимов киро дидан мехостен? Фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то бозидид хонободу сарбаланд бошен.